рӯзи гузашта сафари расмии президенти қирғизистон ба ӯзбекистон анҷом ёфт. Дар поёни мулоқот Сооронбой Ҷеенбеков ва Шавкат Мирзиёев нишасти муштарак доир карданд ва гуфтанд ки мехоҳанд ҳамаи монеаҳои мавҷуда дар рушди ҳамкориҳоро бартараф кунанд. Таҳлилгарони минтақавӣ низ аз натиҷаи ин сафар хушбинанд ва бовар доранд ки дар равобити ҳамсоя-кишварҳо марҳилаи нав оғоз меёбад. дар робита ба ин мавзӯъ ман бо Эдил Байсалов, сиёсатшиноси қирғиз суҳбат доштам ва аз ӯ пурсидам ки аз нахустин сафари президенти тозаинтихоби Қирғизистон ба Тошканд кадом таҳаввулотро метавон интизор буд? дар воқеъ он чизе ки имрӯз дар Ӯзбекистон ва зери раҳбарии Шавкат Мирзиёев мегузарад на танҳо барои мо ҷолиб аст, балки ҷаҳониён низ ба ин таваҷҷӯҳи беандоза доранд. иқдомҳои раҳбарияти нав моро умедвор кардааст, зеро агар дар гузашта ҳам Ӯзбекистон сиёсати дӯстона ва муносибати хуби ҳамсоядориро пеш мегирифт ва мо метавонистем он вақт якҷоя бозори муштаракро бунёд кунему ҳамоиши минтақаиро ба вуҷуд орем, бисёр ҳолатҳо рух намедод. масалан ба мо лозим намеомад ки ҳамроҳ бо Беларусия ва Армения ба иттиҳоди иқтисодии Авросиё шомил шавем, дар ҳоле ки паҳлӯямон ҳамсояи тарихан бародари Ӯзбекистон қарор дорад. аз ин хотир мо бо як дилгармии хос ҷараёни шакл гирифтани муносибатҳоро мушоҳида мекунем. Ҷеенбеков сафари худро аз Тошканд шурӯъ кард ва ин рамзӣ аст, чунки то печида шудани муносибатҳо Ӯзбекистон кишвари наздиктарини Қирғизистон маҳсуб меёфт. интизороти мо ин аст ки на танҳо дар бахши иқтисодӣ ҳамкориҳо таҳким меёбанд. дар муддати 25 сол мо дарк кардем ки то чӣ ҳад ба ҳамдигар наздик ҳастем ва то чӣ андоза барои мо ҳамкориҳои фарҳангӣ муҳим аст. аммо ин албатта набояд бар зарари манфиатҳои миллӣ ва муносибат бо ҳамсоя-кишварҳои дигар бошад. агар дар робита ба муносибати Қирғизистону Тоҷикистон бигӯем, бар вақти раҳбарии Алмосбек Отамбоев, президенти пештара, ӯ ҳеҷ гоҳ бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон наомада буд, ҳарчанд зиёд дар бораи дӯстии миёни ду кишвар ҳарф мезад. фикр мекунед сабабаш дар чӣ буд ва чаро ӯ нахост ба Тоҷикистон биёяд? дар маҷмӯъ сиёсати хориҷии Қирғизистон дар замони Алмосбек Отамбоев аз ҳар лиҳоз хеле бад буд. Отамбоев ба вақти рафтанаш бо ҳама кишварҳо ҷанҷол кард. баҳси ахир ва бесабаб бо Қазоқистон бар зидди манфиатҳои миллии мардуми қирғиз буд, ки бо сиёсат ва иқтисод латмаи бузург зад. аз ин пештар мо бо кишварҳои наздик мисли Туркия ва Озарбойҷон ҷанҷоли калон доштем. ҳамчунин чандин бор ба ҳангоми баҳсҳои марзӣ бо ҷониби Тоҷикистон низоъҳои ҷиддӣ сарзада дар ин замина суханпардозиҳои нохушоянд низ ҷой дошт. мо борҳо гуфтем ки ҷониби Бишкек аз ҳад зиёд рафторҳои номуносиб дошт. назари мо дар ин маврид интиқодӣ буд, чунки набояд мушкилот бо кишварҳои ҳамсоя аз роҳи зур ва ё таҳдиди истифодаи нерӯ ҳал карда шавад. ҳатто агар шумо ба ин қодир ҳастед, вале боз ҳам нерӯмандтаре пайдо мешавад ки дар нисбати шумо ин амалро раво мебинад. сиёсати хориҷии Қирғизистон устувор ва ҳадафмандона набуд, балки нозу нӯзи бевоситаи Алмосбек Отамбоев буд. дар муносибат бо кишварҳои аврупоӣ мо аз ягон иқдом кор нагирифтем ва чанд соли ахир Чин амалан дар нисбати мо таҳримҳои иқтисодӣ ва низоми раводидро истифода карданд. ман фикр мекунам дар нисбати Тоҷикистон ҳам ин иштибоҳ ва камбудии Алмосбек Отамбоев аст ки ба ин кишвар сафари расмӣ надошт. мо бо Тоҷикистон кишвари болооб ҳастем, манфиатҳои муштарак дорем ва бояд аз онҳо ҳимоят кунем. яке аз мушкилоти ҷиддӣ муҳосираи нақлиётӣ аст. мо бояд сиёсати худро дар нисбати диаспораҳои калон дар кишварҳои сеюм роҳандозӣ кунем. аз нигоҳи ман президенти нав дар ин замина талош хоҳад кард, чунки шинохти ӯ аз Тоҷикистон беҳтар аст, зеро ӯ волии вилояти Уш буд. чандин бор дар симати сарвазир бо Эмомалӣ Раҳмон мулоқот дошт. мо интизори зиёд дорем ки ҳамкориҳо бо Тоҷикистон ба марҳилаи нав мебарояд. в качестве премьер-министра, поэтому у нас большие надежды на то, что наши отношения с Таджикистаном выйдут на новый уровень.